шумо медонед дандонҳо аз ҳама роли муҳима бозӣ мекунад ва ана ҳамин серия ба компания барои мову шумо баровард. Якум, мо даҳанмона обгардон мекунем, ин бӯи даҳани моро мегирад. дуюм, бо зубнои паста дандонҳоро мешӯем. нигоҳ кунед чӣ хел удобни кардагиай, вообще қоқ намешава, кришка тоб намесӣ. дандонҳоро қоқ мекунем, баъдан клей анам хеле пластилай, лекин и об мешавад данданҳо. И чӣ кор мекунам? санги дандона, чирки зардии дандона полностью мегира ай дандонҳои мо. ва баъдан мо дандонҳоро қоқ карда креме ки нишон додум дар дандонҳомон мекунем. баъдан бо ана ҳамин аппарат данданҳомонда мемонему. ин бо батарея 30 минут меистем. баъди вай фломастер геле ки ҳамаи дандонода мемонему 10-15 минут меистем, мешӯем. супер чистота ва тоза.